манзили ин сокини шаҳри Душанбе ба низоми гармидиҳӣ пайваст аст, вале оби гарм намеояд. чунин вазъият ӯро нигарон кардааст. гуфтан ки ҳисоби мардум ҳама пула намеспоранд, ҳисобае ки оби гарма ба чӣ бигем ҳамо пули читон қатин мақсад ва мекунем ба ҳамо андозаи пул як мо меспорем, мардум бисёр наспордагиян ҳамо ҳисоб мега шумо дам хеле ба чистон қати овавай мекунем. Агар не дига ҷо нигоҳ менен дига ина домо овошон кард отопленашон кард фақат ҳами доми мо да мехела хай пилта мемонӣ хунукида пилта мемонӣ бо мо якум этажем хунуке хонаи мо пули свет қимат мешавад. Марда ки ман пенсионерам, ман худам кор мекунам. Фақат пул мо дами мақсад свет, оби гарм, оби хунук, мусирка коммунални ҳамаям да. манзили Сидиқа Холова дар маҳаллаи маъруф ба 7 километри Душанбе ҷойгир аст. сокинони дигар маҳаллаҳо низ айни чунин мушкилро доштанд. дар маҳаллаи Испечак диҳи пойтахт 4 рӯз боз мунтазири оби гарм ҳастанд. пеш нағз буд, хай ҳаво ки гарм буд, мисол ганда набуд, нағз буд, ҳаво гарм буд, хонаҳоям гарм буд, отоплениҳоям ҷӯш буд, нағз буд. Инами чоро шудам халиштаги. ҳозирашта нест. Як 10 минут мебиёд шир гармак меша, бо мекини бо яхштаги. ин зан тахмин мезанад ки шояд сабаби қатъи оби гарм рух додани садама бошад. Кимчқар қара пас карду, алов буромаду, вай шуду. Амҷо ҳама шоид буд ки хаймихел шуд. Амрӯзаи дига вай нест. дар ширкати барқи тоҷики марказҳои барқу гармидиҳӣ зертобеи ин ширкатанд вуҷуди чунин мушкилро рад намуда таъкид карданд ки аз рух додани садамае хабар надоранд ва ин масъаларо дида баъдан хабар медиҳанд. мақомот қаблан хабар дода буд ки дар мавсими тирамову зимистони имсол таъмини 3200 бинову иншоот бо оби гарм дар назар дошта шудааст. сокинон дар ин чанд соли охир аз он хушҳол буданд ки хараҷотҳояшон барои гарм кардани хонаҳо ва барқ акнун камтар шудааст. аммо ҳоло бархе маҷбуранд ки ҳам пули батарея ё бухориҳои гармидиҳиро диҳанду ҳам барои истифодаи бухориҳои барқӣ маблағ пардохт кунанд.